Федератсияи муҳоҷирони Русия ба ниҳодҳои дахлдор барои то 15 сентябр тамдид кардани муҳлати қонунӣ намудани ҳузури шаҳрвандони хориҷӣ дар ин кишварро пешниҳод сохтааст. Муҳлати феълӣ то 15 июн ба поён мерасад. Вадим Кожинов, раҳбари федератсия, дирӯз дар як навори видеоӣ гуфт, онҳо дархост карданд то 3 моҳи дигар ба муҳоҷирон иҷоза дода шавад ки ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ намоянд ва ё кишварро бидуни муҷозоте дар шакли манъи вуруд тарк кунанд. Кожинов мегӯяд, чунин тасмимро онҳо баъди мушоҳидаи навбатпойҳои тӯлонии шаҳрвандони хориҷӣ дар назди марказҳои муҳоҷиратӣ гирифтаанд, аммо то куҷо пешниҳоди федератсия аз сӯи мақомоти дахлдори Русия пазируфта мешавад, маълум нест. тӯли ҳафтаҳои ахир ба дасти радиои Озодӣ ҳамарӯза аз гӯшаҳои мухталифи Русия наворҳое мерасанд, ки азоби муҳоҷиронро барои дарёфти патент ва дуруст кардани дигар ҳуҷҷатҳояшон нишон медиҳад. муҳоҷирон талош доранд то муҳлати таъйиншуда, ки 1 ҳафтаи дигар боқӣ мондааст, ҳузури худро дар Русия қонунӣ намоянд.